бозии аввали нимниҳоӣ барои ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон байни клубҳои марказии варзиши артиш ва ҳамчунин панҷшер баргузор гардид ва бо ҳисоби 2-1 бо пирӯзии сипоҳиён анҷом ёфта онҳо ба финал баромаданд. ҳоло шумо вохӯрии байни дастаҳои регри тадаз ва равшанро мебинед ва ҳуҷуми ҳоло равшан аст як ҳолати ниҳоят олӣ барои футболбозони ин даста ва Крис Эммануэл дар дақиқаи 11 ҳисобро боз кард ва равшанро ба сафи пеш баровард. равшан дар ин бозӣ албатта мавқеияти хеле хуб дошт ки ба пирӯзӣ расад. онҳо ҳуҷумҳои бархвори худро ташкил мекарданд, аммо регри тадаз дар ин ҳолат бояд гуфт ки яке аз беҳтаринҳо буд. дар вохӯриҳои гурӯҳӣ 3 ғалаба ба даст овард, 16 гол зад, ҳамагӣ 1 гол аз дарвозааш гирифту ва 9 имтиёз дошт. дар ин баробар равшан бошад аз ҷои дуюми гурӯҳи А аз 3 бозӣ 1 ғалаба, 2 мусовӣ, 4-3 натиҷаи тӯбҳо буд ва 5 имтиёз. ҳоло бошад бубинед инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи регри тадаз сурат мегирад ва Фирӯз Бобиев дар дақиқаи 32 ҳисобро баробар мекунад 1-1 ва акун як бозӣ ниҳоят ҷолиб. агар гӯем ки ин бозӣ аз ҷолибтарин бозиҳои ҷоми федератсияи футболи тоҷикистон буд, хато намекунем, ба ғайр аз он ки ҳоло финали ин вохӯрӣ баргузор нашудаасту дар бораи он чизе намегӯем. Фирӯз Бобиев дар радифи ин бозиҳо голҳои зиёде ҳам зада буд ва ҳоло боз бибинед чӣ гуна хеле моҳирона инҷо худро нишон дод ва тӯбро вориди тӯри дарвоза кард ва Қурбоналӣ Бобоев наметавонист ин пеши роҳи ин тӯбро бигирад. Сипас як драмаи хеле зебо дар назди мухлисон гузаронида шуд, ё худ мухлисони варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҳисор ки аз мухлисон орӣ буду хеле кам буданд, сурат гирифт ва сафедпӯшони дастаи регри тадаз дигар ба бартарӣ соҳиб буданд. ҳоло як ҳуҷуми онҳоро мебинед. барои чӣ? барои он ки бояд таваҷҷӯҳ кунем ба муҳофизатгарони дастаи равшани Кӯлоб ки чӣ гуна инҷо Нуриддин Амроқуловро дар дақиқаи 38 танҳо мегузоранд ва тӯбро ба самар мерасонад. 2-1. ҳоло регри тадаз ба сафи пеш мебарояд. имсол дастаи регри тадаз бо ҳайаташ таҳти роҳбарии Алиёр Ашурамадов ки ҳоло инҷо мебинем бо дастааш бозии ниҳоят зебо нишон медиҳад ва гузариши Нуриддин Ҳамроқуловро бибинед ки аз ҳама зебо буд ва тавонист ки ин тӯбро ба самар расонад. аслан Иса Равшан бо Равшан дар бозиҳои гурӯҳӣ 1-1 бозӣ карданд. ҳосилот бо Равшан 2-2 ва Равшан клуби марказии варзиши Артишро 1-0 мағлуб кард ва мутаассифона дар ин бозие ки ҳоло ҷараён дорад Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа дар ҳайати даста набуд ва як гузариши зебо боз аз ҷониби футболбозони дастаи Равшан ва ин Крис Эммануэл дубли худро ба самар мерасонад. 1 дақиқа то ба анҷоми вақти асосии бозӣ, яъне бубинед ин вақти иловагӣ аст, якумин дақиқаи вақти иловагӣ ва ҳисоб боз аз нав баробар мешавад 2-2. бозӣ ниҳоят муҷалло ки диданаш шавқовар буд. агар ба дастаи регар таваҷҷӯҳ кунем чӣ гуна аст. регри тадаз панҷшерро 3-1, парвозро 6-0 ва ҳамчунин душанберо 7-0 мағлуб карда буд ва дар қисми дуввум аллакай аз ҳарду даста бозигарони зиёде вориди майдон шуданд. ҳоло инҷо мо мебинем ки Тоҳир Муъминов дарвозабонро ҳам иваз кард ва дар майдон дарвозабони нави Равшан Иван Гритсенко аст ва Иван Гритсенко зуд тӯбро аз дарвозааш мегирад. дақиқаи 53 аст ва ин ҳуҷуми футболбозони дастаи регри тадаз буд ва тӯб ба бахтовари Хуршед зада ба тӯри дарвоза равон шуд. аслан дар ин кор худ бозигари дастаи регри тадаз бисёр моҳирона бозӣ кард. ин бозингар Шерзод Маҳмадиев аст ки дар қисми дуюм ба майдон омад ва хеле дурахшид ва тӯбро ҳамон тавре зад ки он вориди тӯри дарвоза аз бозигарони дастаи Равшан шуд. 3-2 буд ва боз ҳуҷуми футболбозони дастаи регри тадаз боз як гузариши дигар ва инҷо Гритсенко ин навбат тавонист ки тӯбро баргардонад, вале ин ҳуҷуми дурударози футболбозони дастаи регри тадаз бисёр ҳам хуб буд. ҳоло боз бубинед Фирӯз аст, як гузариши
зебо ва муҳофизатгарон бо душворӣ тӯбро бармегардонанд, аммо ҳанӯз ҳуҷум идома дорад ва футболбозони регар ба қафо меоянд то ки барои худ роҳ пайдо кунанд дар хати ҳуҷум ва ҳоло акнун навбати он мерасад ки онҳо ба задани голи чорumi худ бубинед як бозигузории зебо ва фирӯз бобиев голи дуюми худро дар ин бозӣ мезадад. дақиқаи 57 ва ҳисоб 4-2. мавқеияти хати мудофиаи дастаи равшан инҷо каме ҳам пароканда шуд, ҷобаҷогузориашон дигаргуна шуд ва бубинед бобиев ҳам аз байни ду муҳофизатгар ин тӯбро вориди дарвоза кард ва ҳисобро 4-2 намуд. футболбозони дастаи регар бо ин ҳуҷуми худро анҷом надоданд. боз як гузариш ва ин зарбаи ниҳоят хуб аз ҷониби фирӯз қараев, капитани дастаи регари Тадаз. фирӯз қараев дар ҷамъи ин бозиҳо ҳоло тавонист ки голи дуюми худро ҳам ба самар расонад ва ҳисобро 5-2 кунад. хуб инҷо фирӯз барои ҳамин аз майдон баромаданашу ҳатто зада парчамро афтондинаш бо корти зар муҷозот шуд, аммо барои ғалаба карда ба финал баромадан ин ҳеҷ арзише ҳам надошт. ҳарчанд дар ин ҷо тавре мебинем гузариши ниҳоят зебо ва дар аввал ман гуфтам ки шояд набудани муҳаммадшариф саидхоҷа ки 3 гол зада буд аз дастаи равшан ба ҳуҷуми онҳо таъсир расонида бошад, вале ин тавр нест. дар хати мудофиа футболбозони дастаи равшани кӯлоб каме ҳам бошад аз нигоҳи суръат аз регар камтар меистоданд ва ҳоло боз як ҳуҷуми футболбозони дастаи регари Тадаз. инҷо ҳуҷум қатъ мегардад ва футболбозони дастаи равшан акнун ба пеш меоянд. ҳуҷуми онҳо ҳам бисёр хатарнок аст. ҳоло бинед як ҳолати хеле хуб барои равшаниҳо бисёр ҳолати аҷибро ба вуҷуд меоранд ва дар ин ҷо зада аз пой афсонида мешавад. ин амирҷон сафаровро зада аз пой афсониданд. ҳоло бубинед як бори дигар, вале зарбаи пеналти аст. ҳақ бар ҷониби довар ва ҳасан фараҳ, бозигаре ки голи дуюми худро инҷо ба самар мерасонад. ҳисоб 5-3 аст ва дар ин бозӣ беҳтарин бозигар фирӯз бобиев шинохта шуд ва ниҳоят дастаҳо бо ҳисоби 5-3 бозиашонро ҷамъбаст карданд. акнун дар финал регари Тадаз боз бо клуби марказии варзиш вомехӯрад ва мо шумо онро интизор мешавем.